ҷоми ҷаҳон ҳам ба охир расид. Месси бо Аргентина қаҳрамониро ба даст овард ва барои мо мухлисон финали беҳтаринеро ба тамошо гузоштанд. ҳоло мо реаксияи шахсиятони маъруфро дида мебароем. Рафтем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. 1x сарпарасти эҳсосоти ҳақиқии футбол. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. Силкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозӣ беҳтарин буд. Фаронса ду маротиба камбек кард ва ба назар чунин мерасид ки ҳама чиз ба фоидаи онҳо ҷамъбаст мешавад, вале гӯё худои футбол ба ин иҷоза надод. Лео Месси ғолиб шуд. Кане бинем ҷамъияти футболӣ ба ин чиҳо гуфтанд. Футболбози рус Кокори навиштааст ки Месси, ташаккур ки ту ҳастӣ. Месут Озил табрик накард. Ӯ танҳо навишт ки no benzin no party. дӯсти собиқи худ аз Реалро дастгирӣ кард ки ба финал даъваташ накарданд. Бечора кӯшиши зиёд кард то аз ҷароҳат шифо ёбад ва ҳатто дар тамринҳои Реал иштирок кард. Вале мо оиди ӯ бисёр ҳарф намезанем. Ҳамчунин Гарри Линекел қайд кардааст ки беҳтарин финал Аргентинаро табрик мекунам. Шумо инро сазовор ҳастед. Месси, ту ба ин лоиқӣ. Ҳабиб Нурмагомедов ҳам чунин меҳисобад. беҳтарин бозӣ дар таърих, беҳтарин турнир дар таърих. Аргентинаро табрик мекунам. Ташаккур ба Қатар. ҳатто Илон Маск ин финалро тамошо кард ва навиштааст ки беҳтарин бозие ки тамошо кардан мумкин. Бозии диданӣ боб. бетабрики Барселона ин наворро омода сохтан ғайриимкон аст. Дар саҳифаи расмияшон онҳо акси Мессиро гузошта навиштаанд ки барои мо ту ҳамеша беҳтарин мемонӣ. Неймар ҳам дар канор истода натавонист ва навишт ки табрик мекунам туро бародар. Губернев оиди бозии финалӣ гуфтааст ки натиҷа шаффоф. Аргентина чемпион, Месси чемпион. Фаронса ягон голро дар вақти асосӣ лоиқ набуд. Даста ба пуррагӣ таслими Аргентина шуда буд. Дар Русия Погба ба Фаронса кӯмак мекард. Инҷо бе ӯ мушкилиҳо пеш омад. Новбаста аз голҳои Мбаппе ғалаба дар ин бозӣ ҳаққи ҳалоли Месси буд. Ҳама аз ин чиз хурсанд нестанд. Ана Морган чиҳо гуфтааст? Маҳз ӯ аз Роналду интервю гирифта буд ки сару садоҳои зиёдеро ба бор овард. Ман розӣ ки баҳси беҳтарин бозингари ҷаҳон хотима ёфт. Роналду, ту беҳтарин ҳастӣ. Дар охир бошад суханҳои сармураббии мунтахаби Аргентинаро мебинем. ман ифтихор мекунам. Ин дастае ҳаст ки бо буданаш фахр кардан мумкин. ҳама чиз ба онҳо меарзад. бачаҳоямро мегӯям ки аз ин лаҳзаҳо танҳо ҳаловат баред. лаҳзаҳои таърихӣ. дар ҳақиқат рӯйдод таърихӣ. хетрики Мбаппе натавонист Фаронсаро ғолиб гардонад. Лео бошад танҳо боварӣ дошт. танҳо бозӣ кард ва магияи худро ҷорӣ кард. Аргентина билохира пирӯз шуд ва ба фикрам ин ғалабаро онҳо ба Марадона мебахшанд. дар наворҳои баъдӣ бештар маводҳоро ҷамъ карда ба шумо мегӯям. танҳо лайкро зер карда тамошо кунеду халос. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.